телефона гирифтам, занг задам ба ширкати 7000 ва гуфтам ки ҳамин хеле иқдом доред? Гуфтам бале дорем. То 2 майи соли 2022, яъне бахшида ба моҳи шарифи Рамазон, мо иқдом гирифтем ки ҳамин чизро ба пеш монем. Ман савол додам, гуфтам ки майбияти дуюм гурӯҳ дорам. Гуфтанд ки ҳуҷҷати худро бо худ гиред ва вақте ки аз мошин мефароед ба ронанда нишон диҳед, ки ман хеле маъюб ҳастам. Ва ман аз ҳамин чиз истифода бурдам. Хуб, 6 тет хизматрасонӣ чӣ хел буд? Чанд масофа, чанд километр рафтед? 6 хизматрасонӣ хеле хуб буд. Ба роҳат рафтам, омадам. Масоати рафтагимо тақрибан 2 километр буд. Ҳам рафтед, ҳам овардан? Ҳам рафтам, ҳам бо овардан. Ман бори аввал дидам ки ширкат иқдом гирифтааст ки мисол ҳамхел хизматрасонии ройгон кунад. Ман хеле шудам ки Тоҷикистони мо ба пеш рафтааст. ин ҳамаш бо дастгирии муҳтарам ҷаноби олӣ, муҳтарам сарвари миллат Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки ҳамхел иқдомо, ҳамхел чизо ба мо мисол маъюбо, пиронсоло мерасад. Дар зеҳнатон ягон вақт буд ки ягон ширкати таксӣ шуморо бе ройгон бурда мерасонад? Не, дар зеҳнам набуд. баъзе эълонҳои баъзе ваё ҳастанд ки шабакаҳои интернетӣ дурӯғ паҳн мекунанд, лекин ман вақте ки ман худам истифода бурдам, худам дидам, бовар кардам ки дар ҳақиқатан ҳамин иқдом будааст. Ба ширкати Олуча таксӣ бурдбориҳо ҳамавақт ҳамин хел иқдомҳои некро ба пеш монанду ҳамин хел корашон пеш рафтан гирад.